вазорати корҳои хориҷа аз таъйини чанд километри дигари марз бо қирғизистон хабар дод, аммо бидуни ҷузъиёт. боздошту фишор ва шиканҷаи муҳоҷирон аз ҷониби пулис дар Русия идома дорад. мурофиаи нави Бузургмеҳр Ёров шурӯъ шуд, боз ҳам бе ҳузури шоҳидон ва наздикон. футболбози аргентинӣ Лионел Месси дар Чин боздошт шуд. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар дод, гурӯҳҳои ҳукуматии таъйини хатти марзи Тоҷикистону Қирғизистон дар бораи таъйину аломатгузории чанд километри дигари марз ба мувофиқа расиданд. дар ҳамин ҳол тӯли он ва дар куҷои марзи байни ду кишвар қарор доштани хатти нав таъйиншуда маълум нест. тибқи иттилои вазорати корҳои хориҷӣ, дар шаҳри Душанбе гурӯҳҳо дар бораи таъйину нишонагузории гӯшаҳои баҳсбарангези сарҳади ду кишвар гуфтугӯ карданд. музокироти ду ҳайат аз 5 то 11 июн ҷараён гирифта ва он дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ баргузор шудааст. аз ин бештар маълумот ироа намешавад. гуфта мешавад, музокироти ҳайатҳо дафъаи баъдӣ дар Қирғизистон баргузор хоҳад шуд. аз 987 километр марзи байни Тоҷикистону Қирғизистон каме бештар аз 600 километри он таъйину нишонагузорӣ шудааст, аммо 300 километри боқимонда сабаби низову кашмакашҳои ҳамешагӣ байни сокинони ду тараф барои манобеи табиӣ ба мисли об, чарогоҳу замин ва роҳ муноқиша мебошад. муҳоҷирони кории тоҷик, ки дар ҷараёни рейдҳои вижаи пулисии Русия дар як моҳи охир боздошт шуданд, аз шароити бади вазъи онҳо шикоят доранд. дар навори шикоятии муҳоҷирон, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шудааст, гуфта мешавад, ки ҳуҷраҳо хеле серодам буда, шароити хеле бад дорад. об танҳо сард аст. таи як моҳи охир дар Русия садҳо муҳоҷир ҳангоми боздошт, латукӯб ва сипас ҷарима шуданд. аксари онҳо ба Тоҷикистон ихроҷ шуданд. рейдҳои зидди муҳоҷирон ва чорабиниҳои вежа дар чанд шаҳрҳои бузурги Русия то ҳанӯз идома доранд. бархе аз муҳоҷирон мегӯянд, ки пулис то ҳол ҷои кор ва иқомати онҳоро тафтиш мекунад. мақомоти Русия боздошти муҳоҷиронро бар асоси шикояти сокинони маҳаллӣ як санҷиши муқаррарӣ номиданд. намояндагони бархе аз идораҳои расмӣ дар Тоҷикистон мутаносибан ба ҳамтоёни худ дар Русия бо дархости таъмини ҳуқуқи муҳоҷирон муроҷиат карданд. аммо дар ҷавоб аз Русия гуфта шуд, ки ба ин дархостҳо туф карданд. ҳудуди 3 миллион шаҳрванди Тоҷикистон дар Русия кору зиндагӣ доранд, ки аксари онҳо ба унвони муҳоҷири корӣ ба ин ҷо омаданд. аксари онҳо ба далели бекорӣ ва маоши ночиз дар Тоҷикистон ба Русия рафтанд, аммо дар ин ҷо пайваста бо бераҳмии пулис ва фиреби корфармоён рӯбарӯ мешаванд. дар боздоштгоҳи рақами 1 Душанбе баррасии парвандаи нави вакили шинохтаи тоҷик ва зиндонии сиёсӣ Бузургмеҳр Ёров шурӯъ шуд. ин парвандаро додгоҳи ноҳияи Ваҳдат баррасӣ мекунад ва он чаҳорумин парванда алайҳи вакили маъруф баъди боздошташ аст. парвандаи ҷинояти чаҳорум алайҳи Бузургмеҳр Ёров, ки бо иттиҳоми қаллобӣ боз шудааст, бар пояи шикояти як маҳбуси зиндони шаҳри Ваҳдат шурӯъ шуда, онро раёсати тафтишотии вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон боз карда буд. ширкати наздикони вакил дар ҷараёни мурофиа манъ шуда, танҳо вакили дифоъе, ки гумошта аз ҷониби худи мақомот аст, ҳаққи ширкат дар мурофиаро дорад. дар ҳамин ҳол ба гуфтаи Ҷамшед Ёров, бародари Бузургмеҳр, масъулини додгоҳи Ваҳдат ҳамагӣ 20 дақиқа пеш аз мурофиа ба хоҳараш Хосият Ёрова занг зада гуфтанд, ки вакилро хабар кунад, то дар мурофиа иштирок кунад. аммо ба суоли Хосият Ёрова, ки оё наздиконаш ҳам метавонанд дар мурофиа ширкат кунанд, аз додгоҳ посухи рад доданд. ба гуфти Ҷамшед Ёров, маҳбусе бо номи Ҳасан Ҳасанов алайҳи Бузургмеҳр ба вазорати корҳои дохилӣ шикоят карда гуфтааст, ки Ёров аз ӯ бо ваъдаи озодиаш аз маҳбас 42500 сомонӣ гирифтааст. ба гуфтаи он зиндонӣ, ин пулро гӯё нафарони ӯ дар берун аз маҳбас ба наздикони Ёров доданд. дар ҳамин ҳол ҳеҷ нафар аз пайвандони Ёров дар робита ба ин масъала даъват ва пурсуҷӯ нашуданд. Бузургмеҳр Ёров дар як нома аз зиндон инро туҳмат номида аз тафтишот хоста буд, ки ӯро бо маҳбуси даъвогар Ҳасан Ҳасанов рӯбарӯ кунанд ва ба наздиконаш ҳамчун шоҳид иҷозаи ширкат дар мурофиаро диҳанд. аммо мисли парвандаҳои қаблӣ, ин дархости маҳкумшаванда ҳам бепосух боқӣ монд ва ҳоло мурофиа бе ҳузури шоҳидон ва наздикон баргузор мешавад. ҳамлагари аргентинӣ Лионел Мессиро марзбонон дар фурудгоҳи Чин боздошт карданд. бино ба хабари расонаишуда, футболбози 35 сола барои бозии дӯстона бо Австралия вориди Чин шудааст.
маълум шуда ки сабаби боздошт раводид надоштани Месси будааст. Мессиро 2 соат дар фурудгоҳ боздоштанд то хадамоти муҳоҷират ба ӯ раводиди махсуси таъҷилӣ диҳад. Бозӣ миёни дастаҳои мунтахаби Аргентина ва Австралия рӯзи 15 июн баргузор мешавад. Он соати 15:00 бо вақти Москав сар мешавад. рӯзи 7 июн Месси эълон кард ки ба клуби Лигаи олии футболи Амрико ки ба собиқ футболбози Англия Дэвид Бекхэм тааллуқ дорад мегузарад. интизор меравад ки созишномаи 3 сола ба таври расмӣ рӯзи 1 июл имзо шавад. месси аз соли 2021 дар ҳайати PSG бозӣ мекунад. қабл аз ин ҳамлагар дар тамоми фаъолияти худ дар тими Барселона бозӣ кардааст. ӯ 10 маротиба қаҳрамони Испания ва 4 бор дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб омадааст.